Эйо, салам алейкум ба тамоми подписчикои канали UGP Ҷавлон ҳама каса тенҷи бародаро инак ман дар барбекю бухтарионам соат бовар кне 10 шидаги қариб тоҳо дайнами ҷаму сар кор кардестем кор бениҳоят пухтеста ине ки бародаро тӯли 4-5 рӯзае ки дар душанбе датаво борон задесай барои ҳамун 4-5 рӯз дар канал ягон информатсия набуромад. Мо охирон видео гуфтем пранк съёмка мекунем не ки ай сабабе ки хай кадоме ки медона дар душанбе тамошо мекуна худаш мебура шаҳра мебинад датаво борон задесай бовар куне чанд ҷора сел шушта бурдагиай не ки одамое ки дар ғарибиян дар россиян дар дигар давлатҳоам намедонанд дар ватан чӣ гапа ина ман шумода ҳамин хабара расондестам. Чӣ гуфтанем оиди ҳамин видео бародаро интизор шавед ай пеш пранкҳо мешаванд пранкҳое ки бениҳоят шавқовар мешавад хене ки одама сахт бираса ё ягон одам дар мақсад ягон зиддият боша не я пранкҳое мекунем ки шӯхӣ я биханде я таби хиштон мисол ай кор мебе монда шидаги тамошо мекунӣ аҷоиб вақтон гузара. Хоб бо чӣ гуфтанем якчанд нақшаи дигар дорем суҳбати озод ҳамроҳи реперое ки дани момент дози ҳамин албом кати кор кардестанд мақсад сим пораи рӯз дидем албомша уже тайёр кардагай ҳамун кати мехом суҳбати озод гузаронам ва албомша раскрутид мехом кунам. Хай канали мо чӣ хеле ки медоне реп кати сар шуд варзиш кати давом дод ина пранк кати ози бо конкретна часпид ҳамира ман универсалне кардагиам ҳамроҳи Lil West бояд я суҳбати озод шава хай чӣ хеле ки медоне ҳамроҳи маэстро як проекти нав кашидем ҳамура гуфти гапо кашида мондагиему не ки дани момент зафар маэстро яъне камтарак проблема шидагиам проблемаша ҳал мекуна дар ҳамин рестаклуби бухтарион мо ҳаракат мекунем ки репсейшнмона давом кунем. Бо чӣ гуфтанем бародаро оиди пешравиё бовар куне датаво ози ма бандам датавози вақтам камай барое ки канала рости гап камтарак я ҳафта шуд қариб кор накардестам дар болои канал некам просмотрои пранк ва фикрам ки пушондестан аму паузае кардагимон оз дани момент вақти ма дар ҳамин бухтарион гузаштестай оид ба раскрутка реклама ва чӣ хеле ки медонем ман якуму дуюм смена дар мактаб кор мекунам ай мактаб мебурам иҷа мебиём бо иҷа да кор мекунам айҷа ҳамин бовар кунед аз соат 10 шудесай айҷа ман 10 да мебурам хона мерам хонада бо қариб то соати 1 қариб кор мекунам дизайнора рост мекунам видеора ҷобаҷо мекунам социални сетода пур мекунам ва ҳамура мақсад ки мардум тамошо мекунад. Барои ҳамин гуфтанем тона ки задни ход назане канал дальше боли пешравӣ мекунам ва насиб карда боша занги охир ки буд шуд 3 моҳа каникул даму тамоман сар кормо ба канал мешавад барое ки 3 моҳ каникулае бовар кунед вале ай пранкомо безор меше ай суҳбатҳои озод сер меше ҳар як навигарие ки мо сар метем дар оянда шумо бовар кунем ки ҳар рӯз медрои YouTube UGP Ҷавлона UGP Ҷавлона ине ки бо гуфтесамтона ки мора камтар фаҳмидан дар корае ва ҳамин ҳолатда дастгирӣ кардан дар корае ман дар ҳаёти худам дар зиндагӣ мехом як пешравӣ кунам ки зиндагӣ хуб шавад чӣ хеле ки шумо дар ғарибӣ мақсад ё дар ҳамин шаҳр дар ҷое боше набоше барои пешравии зиндагӣ меҳнат мекунем мисол ҳам хест ина мо ҳам чанд ҷора қапидагӣ меҳнат кардестем ки зиндагимон камтар хубтар шава ва каналам гуфти гапо мо фаромӯш намекунем ва мехоҳем ки як видеои сартем ки шумо дуромада тамошо кунед ҳаловат баре хе будан вақтое ки ман ҳар рӯз видео мепардохтам ай сабабе ки хай вақтам бисёртар буд яки фаҳмидем мақсад подписчико чӣ хоҳиш доранд чӣ мехоҳанд тамошо кунанд ама ҳамин ҳама информатсияро тури як ҳафта ҷамъ карданем ва ҳамура конкретна як видеои 20 минутаи 15 минутаи партофтанем ки шумо ба ҳазур тамошо кунед. Бо дар охир гуфтанем бачаҳо каналда подписатсия кунед лайк монед ба ҳамин варақа напӯшоне оли варақҳо ай пешам бисёртар оли варақҳои нав ҳуи шидан мегиранд мақсадам ки пешравиёра интизор шавен ман як қувваи навма ҷамъ карданем информатсияи нава ҷамъ кардестам ва як чизе пешниҳод карданем ки YouTube яке взрив шавад. Барои ман бародаро кадоме ки омаданиай нами барбекю бухтарион кадоме рестаклуб бухтарион омаданиай
биёед нарху бениҳоят аҷоибанд, мешинед дам мегиред, конкретно обслуживат мекунанд тона. Ман шахсан худам дар ҳамиҷа мешам ва метавонед чахчах кунед. Бошед саломат то видеои ояндара дар канали UGP Ҷавлон.